салом дӯстон, равзанаи трансферӣ ба анҷом расид. Дигар дастаҳои аврупоӣ то фасли нави хариду фурӯши бозингарон ҳаққи харидани футболбозонро надоранд. Дар бораи асостарин трансферҳо суҳбат мекунем. Аммо сараввал чанд трансфере ки расман ба анҷом расиданд. Дар бораи онҳо танҳо бо як сухан ҳарф мезанем. Эри Гарсия ба дастаи Жирона ба аренда рафт. Алваро Адриасола аз Реал Мадрид бо нархи 2 миллион евро ба Реал Сосидад гузариш намуд. Хуан Бернат аз ПСЖ ба Бенфика ба аренда дода шуд. Мейсон Гринвуд ҳам дастаи нав дорад. Ӯ ба иҷора ба клуби Хетафе дода шуд. Абдеро аз Барселона бо арзиши 7 миллион евро ба Бетис фурӯхтанд. Нил Мопе ин мавсимро дар Брентфорд мегузаронад. Собиқ ҳамлагари Реал Мадрид Мариано Диас ба ҳайси агенти озод ба Севилья рафт. Ноттингем Форест нимҳиматгари хуб аз ПСВ Сангареро бо арзиши 35 миллион евро харид. Дивок Оригиам аз Милан ба Ноттингем ба муддати як мавсим ба иҷора дода шуд. Алекс Ивоби карьерашро дар Фулхэм идома медиҳад. Лондониҳо ӯро бо нархи 7 миллион евро гирифтанд. Акнун дар бораи гузаришҳои асосӣ пурратар ҳарф мезанем. Бо дастгирии шумо албатта. Ғайр аз лайк мондан ба ин видео комментарҳои ҳамдигарро лайк монед. Бо ин роҳ видео хубтар ба дигарон паҳн мешавад. Дар ин маврид Манчестер Сити дар майдони худ Фулхемро пешвоз мегирад. Фаворити ин рақобатро аллакай ҳама медонанд. Барои ҳамин прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Манчестер Сити бо -4.2. Шумо метавонед прогнози худро дар 1x интихоб намоед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промокод тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия истифода бурда дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 бонус шавен. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Жоау ва Жоау ба дастаи Барселона гузариш карданд. Гап дар бораи ду футболбози португалӣ Жоау Феликс ва Жоау Кансело меравад. Барселона то тамом шудани фасли тобистонаи трансферӣ тавонист ин ду бозингарро ба сафи худ ҷалб карда, онҳоро номнавис ҳам кунад. Директори варзишии Барса Алиманӣ ҳамаи корҳоро тах карда, баъдан вазифаи худро супурд. Овардани ду португалӣ ва номнавис карданашон пас аз он мумкин шуд ки Каталониё Эри Гарсия ва Абдеро аз даста ҷавоб доданд. Феликс ва Кансело ягоне аз онҳо футболбозони пурра марбут ба Барселона намешаванд. Ҳар ду ҳам ба ҳайси иҷора ба муддати як мавсим шарафи каталониёро ҳимоя хоҳанд кард. Ҳар ду то 30 июни мавсими ҷорӣ бозингарони Барса хоҳанд буд. Каталониё ҳаққи харидории пурраи ин ду бозингарро надоранд. Яъне пас аз тамом шудани муҳлати шартномаи ду футболбози португалӣ ҳар ду ба дастаҳои қаблии худ Атлетико Мадрид ва Манчестер Сити бармегарданд. Маълум аст ки Феликс дигар дар Атлетико истодан намехост ва барои рафтан аз ин тим ҳамаи корро ба сомон расон. Ӯ пас аз баргаштанаш боз ба ягон дастаи дигар дода мешавад. Бо пироҳанҳои Атлетико ин футболбозро дигар дидан мушкил аст. Инро президенти Мадридио Саресо ҳам тасдиқ кард. Дар мавриди Кансело ҳам метавон ҳаминро гуфт. То одаме Хосеп Гвардиола дар Манчестер Сити бошад, дарҳои ин клуб барои ҳимоятгари португалӣ баста ҳастанд. Барои Барса муҳим он аст ки ҳамаи корро ба сомон расонда тавонистанд. Каталониё ва Иниго Мартинезро ҳам номнавис карданд. Ливерпул нимҳиматгари навро гирифт. Ин Райан Гравенберг мебошад. шояд ин ном ба шумо на он қадар шинос бошад. Футболбози номбурда ҷавон аст, 21 сол дорад ва аз мавсими 2 сол пеш дар маркази таваҷҷӯҳи ҳамагон қарор дошт. Ӯ сараввал дар Аякс худро хеле хуб нишон дод ва ҳатто ҷавонтарин муаллифи гол дар таърихи ҷоми Нидерландия шуд. Пас он дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Юнайтед талоши харидории ӯро карданд, вале Райан идомаи карьерашро дар дастаи Бавария интихоб кард. Дар Олмон ӯ ба мушкилиҳо рӯбарӯ гардид. мағзи масъала он аст ки Райан дар тамринҳо хеле олӣ бозӣ мекард, аммо дар бозиҳо маҳорати худро нишон надод. Ҳамин буд ки сараввал Нагелсман ва баъдан Томас Тухел ӯро ба курсиҳои эҳтиётӣ шинонданд. Дар мавсими гузашта Райан танҳо дар 6 бозӣ ҳамроҳ бо футболбозони ҳайати асосӣ ба майдон омад. Дар оғози мавсими ҷорӣ Тухел рӯ шуд, мегуфт ки ин нимҳиматгар ба ӯ лозим нест. Ба Ливерпул бошад, лозим буд. Мерсиадиҳо бе мушкилӣ нимҳиматгари ҷавонро гирифта трансферашро пурра тасдиқ карданд. Ӯ бо англисо то соли 2028 қарордоди ҳамкорӣ баст. Нархи гузариш 40 миллион ҷамъи 5 миллион бонусҳоро ташкил медиҳад. Рандал Коло Муани ба ҷое рафт ки дар шиносномааш шаҳрвандии ҳамон кишвар навишта шудааст. Минбаъд ин ҳамлагар шарафи дастаи ПСЖро ҳимоя хоҳад кард. Парижиҳо барои харидории Рандал Коло Муани ба Айнтрахт 75 миллион евро пардохт карда, 10 миллион еврои дигар ҳамчун бонусҳо ба хазинаи олмониҳо ворид карда шуданд. Коло Муани ҳам яке аз дӯстони Мбаппе мебошад. Ӯ аз ин трансфер хеле розӣ аст. Розигии Мбаппе айни замон маънои розигии кулли ПСЖро дорад. Ӯ шоҳ асту таъбаш вазир. Мессию Неймарро ба ҳар тараф фиристода
Дембеле Коло Муаниро овард. Ҳар ду фаронсавӣ ҳастанд ва гӯё барои дастаи асосии Фаронса дилашон месӯзад. Шояд ҳамин тавр ҳам бошад. Як масъала аён аст ки Рандал аз Айнтрахт дида дар ПСЖ чанд маротиба бештар пул кор мекунад. Ӯ бозингари хатти ҳамлаи марказ аст, метавонад аз канорҳо ҳам бозӣ кунад. Маҳорати ӯро дар ҷоми ҷаҳон ва мусобиқаҳои бошгоҳи Аврупо ҳама шоҳид будем. Сегонаи хатти ҳуҷуми ПСЖ акнун чунин аст: Коло Муани, Мбаппе, Дембеле. Ба ҳамлагари португалӣ Гонсало Рамош дар ин байн имконият шояд хеле кам бошад. Софиян Амрабат ҳам дар ниҳояти кор дастаи нав пайдо кард. Ӯ пешниҳоди дастаҳои миёнаро ба хотири гузариш ба дастаи топ рад мекард. Ниҳоят ба Манчестер Юнайтед муяссар шуд ки Амрабатро аз Фиорентина бигирад. Аммо Софиян пурра харидорӣ карда нашуд. Манкуниянҳо нимҳоятгари марокаширо ба муддати як мавсим ба аренда гирифтанд. Нархи иҷора 10 миллион евроро ташкил медиҳад. Ҳамчунин МЮ ҳақ дорад ки дар охири мавсим бозингари хатти нимҳимояро пурра бихарад. Дар ин сурат нархи трансфери пурраи Амрабат 20 миллион евро ҷамъи 5 миллион бонусро ташкил хоҳад дод. Амрабат расман бозингари МЮ шуд, вале дар бозии дарпешбуда бар зидди Арсенал ӯ ҳаққи ворид шудан ба майдонро надорад. Гап сари он аст ки ниҳоятгари марокашӣ иҷозаи кор дар Англияро надорад. Пас аз он ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои ӯ дуруст карда мешаванд, ӯ бемалол метавонад ба арсаи рақобат омада маҳорати худро нишон диҳад. Худи ниҳоятгар дар мавриди трансфери худ чунин ишора кард: ман тоқат карда ин лаҳзаҳоро интизор доштам. Ҳамеша мехостам пироҳани МЮро ба бар кунам. Ман футболбози заҳматкаш ҳастам. Омодам ки маҳорати худро ба кулли мухлисони Манчестер Юнайтед ва сармураббии он Эрик тен Хаг нишон диҳам. Ба ҳамин тамом боридарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.